салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ боша. хуш омадин ҳама каса ба канали мо. пеш аз видео сар кардан ба он касоне ки ба канали мо обуна шуданду моро дастгирӣ мекунанд, миннатдории худамро баён мекунам. ва имрӯза видеои мо дар бораи бо кадом роҳҳо ба Корея омадан аст. ахир ин видео дер интизори мо омода шед, яъне ман мехоҳам ки ба шумо дар бораи якчанд намуд виза маълумот диҳам. айни замон дар тоҷикистони мо муҳоҷират бениҳоят зиёд шудааст. мардум ба дигар давлатҳои гуногун барои кору хондан зиёд сафар карда истоданд, аз ҷумла ба Корея. хуб, ҳозир мо сар мекунем аввал аз визаи корӣ. яъне савол ба миён меояд ки оё мардуми тоҷик бо паспорти тоҷикӣ танҳо ба Корея барои кор омадан метавонанд ё не? азбаски Корея бо Тоҷикистон шартномаи корӣ надорад, аз ҳамин сабаб бо паспорти тоҷикӣ танҳо барои кор ба Корея омадан ин номумкин аст. вале агар тоҷик бошӣ паспорти российскӣ дошта бошӣ, аз сабабе ки Россия бо Корея 3 моҳ визавой режим дорад, мешавад ки 3 моҳ омада бевиза гардӣ. албатта дар ин муҳлати 3 моҳ аз рӯи қоидаву қонун кор кардан мумкин нест, барое ки ин намуд визаро ба ту ҳамчун визаи туристӣ медиҳанд. вале агар омада хапудан бе ягон мисол қоида вайронкунӣ гардӣ, гарчанде ки мумкин набошадам, ҳеҷ кас ба ту кор намегирад. дар Корея ҳам хел қонун аст ки ҳеҷ кас ягон мисол милиса ягон кас ҳақ надорад ки беҳуда дар қайди роҳ аз ту пурсупош кунад ки мисол паспорту айди картата нишон де гуфта, то он даме ки ягон қоидаву қонунро вайрон накунӣ. вале ман боз мегӯям ки аз рӯи қоидаву қонун омада кор кардан мумкин нест, чунки ин намуд визаи туристӣ аст. дар як сол 3 ё 4 маротиба омадан мумкин аст. ин буд агар тоҷик бошӣ бо паспорти Россия чӣ хел омадан мешавад. яке аз роҳҳои осон ба Корея омадан ин визаи студентӣ аст, ки визаи студентӣ худ ду намуд мешавад. якумаш ҳамчун забономӯзӣ омадан ва дуюмаш бошад ҳамчун студент шудан, яъне ту омадӣ рост дар донишгоҳ бояд хонӣ. визаи забономӯзӣ D4 буда, яъне ту омадӣ ҳатман бояд 2 сол курси забони корейския хонда баъд ба донишгоҳ спорӣ. дар курси забономӯзӣ 6 левел аст. ҳар левел қариб 3 моҳ тӯл мекашад ва албатта баъди тамом кардани ҳар як левел экзамен месупорӣ. агар ки аз экзамен гузаштен, давоми мисол левелҳоро идома медиҳӣ. агар ки нагузаштӣ, боз ҳамон левели хондагия такрор мехонӣ. дар бораи нархи забономӯзӣ, яъне чанд сум аст. курси забономӯзӣ дар Корея бо ҳисоби миёна як семестраш 3 моҳ буда қариб $1000 мебошад. вале ин ҳатман шарт нест ки курси забономӯзия бояд 2 сол хонӣ. ин аз худат вобаста. мисол ту метавонӣ ки дар 1 сол полни забони корейский аз худ карда ба ягон донишгоҳ супорӣ. ин танҳо чӣ хеле ки гуфтам аз худат вобаста аст, вале асосан 2 сол хони нақстар аст. бо савол аст ки вақте визаи забономӯзӣ дошта бошед чӣ хел кор кардан мумкин аст. шумо вақте визаи D4 доред, дар вақти дарсӣ аз рӯи қоидаву қонун дар як ҳафта 20 ё 25 соат кор кардан мумкин асту халос. ин фақат дар вақти дарсӣ. а вақти одиқба чанд кор кунӣ мешавад. ҳар баъди як левела тамом кардан дар курси забономӯзӣ як ҳафтагӣ каникул метиҳанд туна. барои кор кардан аввал бояд аз маркази забономӯзӣ ва аз ҷои кори интихоб карда иҷозатнома гирӣ. баъди 2 ҳуҷҷатро ба иммигратсиони офис месупорӣ. онҳо бошад баъд аз рӯи визатон чанд қа мондан нигоҳ карда иҷозатнома барои кор метиҳанд шумода. чӣ хеле ки гуфтам, онҳо фақат 20-25 соат иҷозат метиҳанд ки кор кунӣ, вале метавон ки дар вақтҳои дарсиам
бе ягон нарушени кор кунӣ, мисол туда ҳеҷ кас кор надорад, тафтиш намекунад. Ва вақте ки 6 левели забономӯзиро хондӣ, баъдан метавонӣ ягон донишгоҳ интихоб карда ба донишгоҳ документ супорӣ. Визаи D2 ҳамчун донишҷӯй омадан чӣ гуна виза аст? Яъне визаи D2 ин як намуд виза аст, ки ту вақте ки омадӣ ҳатман бояд ба донишгоҳ супорию 4 сол хонӣ. Чӣ хел бо ин виза омадан мумкин аст? Қариб ки протсесси визаи D2 ба визаи D4 монанд аст. Фақат фарқаш дар он аст, ки бо ин виза ки омадӣ, рост донишгоҳ месупорӣ. Яъне ки ту аллакай забони корейския медонию, барои донишҷӯй шудан тайёр ҳастӣ. Албатта ман ба шумо тавсия медиҳам, ки аввал курси забономӯзиро хонед, зеро дар давлате зиндагӣ мекунед, ки забони алоҳидаи худро дорад. Надонистани забон ин бисёр душвор аст. ҳам барои мисол худатон нағз аст, агар хоҳед баъд аз дарс ягон кори алоҳида кунед, ин чиз ба шумо хеле кӯмак мекунад. Вақте ки шумо документоварикунӣ сар кардед, албатта ба посольствои Корея пеш аз сар кардан муроҷиат кунед. Зеро чӣ хеле ки медонем, қоидау қонун тез алишидан мегирад. Барои ҳамин шумо пеш аз сар кардан аввал муроҷиат карда аз тамоми чизаш бохабар шавед. Нархи визаҳо дар ҳама донишгоҳҳо ҳархеланд. Яъне ҳозир ман фақат нархҳои донишгоҳе ки шавҳарам хонда тамом кардагиянд, яъне донишгоҳи Кемюнг ҳавая гуфтестам. Дар донишгоҳи шавҳарам хонда тамом кардагӣ, нархи визаи D2 як семестраш қариб $2,500 буд, ки як солда $5,000 мешавад. Вале агар ки созхонию балод нағз боша, қариб ки метавонӣ бепул хонӣ. Агар фикр кунед, ки нархаш қимат гуфта, хай қимати қимат ҳасту, вале аз тарафи донишгоҳ ба иностранцу студентҳо боз ҳар намуд кӯмакпуливу аз дигар ҷиҳатҳо низ ёрдам медиҳанд. Яъне он қадар душвор нест. Бо визаи D2 низ ба мисли визаи D4 албатта кор карда мешавад. Дар як ҳафта, яъне 20-25 соат мешад кор карда, вале метавонӣ ту зиёдтарам кор кунӣ ва дар вақти каникул чанд ки хоҳӣ кор мекунӣ. Дар як сол 2 маротиба каникули дарозмуддат дорад, яъне як бор аз моҳи феврал то марта, як бори дигар аз моҳи август то сентябра. Ҳамхел як солда 2 маротиба каникули дарозмуддат дорад ва дар ин муддати каникул ту метавонӣ кор кунӣ. Акнун боз савол мешавад, ки ин ду намуд визаро, яъне визаи D2 ва D4-ро чӣ гуна гирифтан мумкин аст? Вақте ки дар Google навистем, ки ба Корея чӣ хел ба курси забономӯзӣ ё ки ҳамчун донишҷӯй рафтан лозим аст, уҷа худаш ҳама сайтҳои донишгоҳҳо мебироя. Дар Корея қариб ки ҳама донишгоҳҳо курси забономӯзӣ дорад, ки ба иностранцҳо забон меомӯзад. Уҷа дар худаш ҳама донишгоҳҳо мебирояд. баъдан шумо дилхоҳ донишгоҳро интихоб мекунед. Дар ӯ сайт чӣ хеле ки гуфтам, ҳама намуд маълумотҳо ҳаст. Ҳама уҷа рӯйхат кардагӣ, ки мисол барои омадан чӣ намуд документҳо туғрӣ карда гуфта, ҳамаш фаҳмо карда гуфтагиай. Ва боз агар ягон чизи нофаҳмо боша, шумо метавонед имейлшонда нависед, онҳо ҳатман ба шумо ҷавоб мегардонанд. Вақте ки шумо фаҳмидед, ки чӣ намуд документҳо туғрӣ кардан лозим аст, шумо ҳама документҳои туғрӣ мекунед ва баъдан бурда ба посольствои Корея месупоред. Ва боз дар посольство худчун ҳамаша мефаҳмонанд. Мисол агар ягон чизи лозима дар кор бошад, ки уҷа бо худаш ҳамаша рӯшантар карда мефаҳмад. Коре ки шумо мекунед фақат фаҳмидану чӣ документ туғрӣ кардану ва боз бурда ба посольство супордан аст. Ва боз як роҳи осони дигар ҳаст, ки агар шумо дар Корея ягон шинос дошта бошед, шумо метавонед ҳавай документҳои лозимаро ба рафиқатон, яъне через имейл равон кунед. Баъд шиностон ҳамун документҳоро тоя худаш бурда ба донишгоҳ месупорад ва вақте ки донишгоҳ ҳамаи документҳоя қабул карда приглашени дод, шиностон шумода через имейл равон мекунад. Шумо фақат бурда ба посольство месупореду визатона интизор мешед. Ба уҷа бо худчун ҳамаша мефаҳмонанд, кай виза мебурод намебурод гуфта. Баъзеҳо савол метиҳанд, ки мо ба Корея ки рафтем, забони англисӣ, русӣ
умуман ягон забонро намедонем, баъд мо ба забони корейский чӣ хел дарс медиҳанд. Иҷода ки шумо курси забонхонӣ омадед, ягон забонро надонедам ки мешавад хондан. Иҷода шуморо аз нол сар мекунанд, яъне аз ҳама чизи осон, оддитарин сар мекунанд. муаллимаҳои ҷа мутахассисони беҳтаринанд, яъне бисёре аз иностранцоро забони корейский омӯхтаанд. ҳайи проблема нест ки шумо ягон забонро надонед, яъне метавонед ки бе ягон забон донистан забони корейския ёд гиред, вале агар забони англисия ки донед боз беҳтар аст. хулос дӯстони азиз, ай ҳама роҳи осонаш ин визаи студентӣ аст, яъне ки дар ҳамин роҳ тоқат ту кӯшиш намекунӣ, яъне донишгоҳ ҳам ҳаст ки ба ту ёрдам метиҳад дар ҳамин процесси визагирӣ. боз ҳаст визаи туристиву визаи бизнес. дар бораи ин намуд визаҳо ман чӣ гуфтаниям? Корея бо Тоҷикистон визаи туристӣ дорад, яъне вақте ки ту визаи туристия гирифтӣ метавонӣ иҷо омада ҳамчун турист гардӣ, вале ин намуд виза гирифтан беҳад душвор аст, зеро аз ту талаботҳо бисёр аст, бисёр документу бисёр даводав мекунӣ. бояд дар банк ҳам на камтар аз $20,000 бояд сум дошта бошӣ. ва боз аз тарафи Корея низ саволҷавоб бисёр мешавад ки ту барои чӣ иҷа мебиёӣ, чӣ кор мекунӣ, гуфтам хеле саволҳо низ бисёр мешавад. ва агар ту ба дигар давлатҳо бисёр рафта бошӣ, яъне дар паспортат печатҳои бисёр давлатҳо бошад, мумкин аст ки ин намуд визаро ба ту тиҳанд. визаи бизнесменӣ низ ба монанди ҳамин намуд визаи туристӣ гирифтанаш душвор аст, яъне бояд дар банк ҳам бисёр пул дошта бошӣ. хулас бояд ту вайёра қонеъ кунӣ ки ту аз ҷиҳати молиявӣ ягон мушкилӣ надорӣ ва ту ба Корея танҳо ба мақсади кор намеравию, ҳамчун туристу бизнесмен меравӣ. вақте ки онҳо қонеъ шуданд, баъд метавонанд ин намуд визаро ба шумо диҳанд. ин буд дӯстони азиз маълумот дар бораи чӣ хел ба Корея омадан. умедворам ки ба шумо писанд омад. агар ки писанд омада ягон фоидаамон расида бошад, беҳад хушҳол шудем. ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед ва агар ки видео ба шумо писанд омада бошад, лайк монед ва фикру ақидаётонро дар комментария нависед. агар ки боз ягон савол бошад, метавонед дар комментария нависед. ман кӯшиш мекунам ба ҳама саволҳоятон ҷавоб гардонам. боқӣ саломату сарбаланд бошед. то наворҳои дигар. худо нигаҳдор.